Bir o dakika. Ver onu. Значит, Молодец. Amin. Ana güçlü. درد میکنه خیلی زو کارا نمیمونی طاقت میکنی در کم کم 20 تا کار میزم تمام یک کمر دکو طاقت میکنه شما ассалому алайкум, бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастин, соҳ саломат ҳастин. Бародари азиз, нигоҳ кунед, хуб гӯш кунед, и да консар гӯш кунед. Да консар. Мо адресҳоро мемонем, муроҷиат кунед. Алҳамдулиллоҳ, дар ҳозир ҷои қарор дорем, клиника, метро, куҷоҳай? калужский. Метро Калужский. Ҳо, бародаро, ман адреса ба прагӣ мефаҳмонам. Иншоалло ки бо менависонам, номероро менависонам. Нигоҳ кунед, бародари азиз. Ин мара ваъда кард буд ки ман мӯҳат мечаспонам. бале Мужик сказал, мужик сделает, правильно? аз ҳамин сабаб мо имрӯз ба бародари азиз PRP терапияро сар кардем барои афзоиш додани мӯйсари ин бародар. Имрӯз бошад мо ин процедураро ба ин шахс мегузаронем. Ё кал мекуна мара, ё ки мӯҳам соз мешавад. Не, ман мӯҳ дорам, бародари азиз. Просто неми кам-камам ҷо рехтагиай наам хелас. Дидака мақсад дид ки мақсад киҷо рехтагиай. Яъне ки нигоҳ кунем, бародари азиз. Ма хада мебинам ку чӣ мешавад, не ки кадоме ки мақсад желанитон ҳаст, марҳамат биёен хелас. Марҳамат, любое время метавонед номерода занг бизанед. Хадаш ҷавоб метаҳад, иншоалло қабул мекунад. Ҳамаш иҷа калона новобаста, иҷа просто мусар, иҷа тамоми намудаш ҳастад. Тамоми намудаш, бародари азиз. Мақсад иҷа ҳозир бародаро ҳастанд дар уҷа, дар ҳар утоқ мақсад аз пас корбори худшонанд. Бо ман дар навор ишон метавонем ки ҳар як кас ба кори худаш вобаста ҳаст. Процедураи мо тайёр шуд, яъне мо сивороткаи зардобаи хунро аз хун ҷудо кардем ва инак сивороткаро бо яъне коркард мекунем. Бародаро мебинем ку чӣ мешавад. Результата нигоҳ мекунем, чӣ результат мета. Хорошо. Мебинем ки афзоиши мӯи сари бародар хеле кам аст ва тунукшавии мӯи сарро дида истодаем. Мо ин процедураро барои пешгирӣ ва бақватсӯзии мӯи сар яъне мегузаронем. Омода месозем. Держите. Всё, шумо наздик гиред. Вай мани безболезненно. Дард мекунад? خیلی زو کارا نمیمونی طاقت میکنی در کم کم 20 تا کار میزم تمام یک کمر دکو طاقت میکنه شما اگر ایده طاقت نکنی شما چه خیلی موی سر چسبونده طاقت میکنه گومش خیلی گنده باشه گومش خوب بخدا نه در کارم نیست شما کم تا عصبیم بریم درد میفهمیم نه عصبیش دیگه شما نزدیک گیره که اکه که شما در دوری در کار نیست همین کار را گیرین کشتیمه بچه چانتاشی доктор кадом намуд бемориҳоро қабул мекунед шумо? айни замон ман дар ин клиника ба ҳайси табиби уролог, онколог ва узист кор ва фаъолият мекунам. Бисёртар дар клиника беморони муроҷиат мекунанд ки аз узвҳои таносул, яъне узвҳои таносул, узвҳои пешоббарор ва узвҳои гурда муроҷиат мекунанд. Бисёртар шикоятҳои онҳо дар он аст ки ҳангоми сарриҳои хунук бисёртар беморон бо шикоятҳое меоянд ки сӯзиш ҳангоми пешоб кардан, дард дар қисмати миён, камар ва инчунин ҳангоми ташхиси ултрасадои уздӣ кардан, мақсад дар он ҷо дида мешавад илтиҳоб, ҷамъ шудани намакҳо ва санг низ дидан мумкин аст. ва инчунин бисёр беморони ҳангоми муроҷиат мекунанд дар клиника ин муҳоҷироне мебошад ки ҳангоми дар ин ҷо алоқаи ҷинсӣ кардан бисёртар
чанд намуди вирусҳо, чанд намуди бактерияҳо ба худашон мегиранд, ки ҳангоми аз гузаштани таҳлилҳои анализҳои хун ва инчунин аз узвҳои таносул гирифтани таҳлилҳо 12 ёки 25 намуди бактерияҳо муайян карда мешавад, ки дар он вақт гӯем ба онҳо табобатҳои махсус гузаронида мешавад. Дар қисмати миён ва сӯзиш ҳангоми пешоб кардан муроҷиат кард. Айни ҳол дар бемор илтиҳоби гурда ва ҷамъ шудани намакҳо дида мешавад. Айна, сафедое ки мебинед ҳам намак аст. бародаро диден мақсад ҳозир чӣ хеле бача сози охи парвардигор шуд иншоалло ба хайр. Дард мекунад ягон гурда дард мекунад ягон чӣ мекунад? Гурда хеле санги ки намак. Намак, ҷамъ шудани намак ва илтиҳоб, воспаление. Мешавад. Я ҳисоби воспаление, аз ҳисоби воспаление мешавад, ҳисоби ҷамъ шудани намакҳо. Дар асос бояд инсон дар миқдори 1.5-2 литр об истеъмол. Салом алейкум. Доктор, бахшиш ака 24 омадем. Хуби тенҷи бародарам. Чӣ хеле ҷура? Сози хуби? Саломати хуба тенҷа? Алло шифо то. Сози охи хеле чо кардагӣ? Нафаҳмидам бародарам. Гӯшти зиёдӣ ори ака. Гӯшти зиёдӣ, ҳозир оператсия мена доктор? Бале. Хоб. Бедаркунӣ тавассути мағзаи. Доктор метавонед бародарҷон як камтар маълумот медодин, ҳаминҷа мегуфтен, гап мезаден. Бисёр хуб мешуд. Бародари азиз чӣ хеле ки ҳозир дестен, ин бародармон гӯшти зиёдиро ман намедонам дар куҷо шай. Ҳозир доктор мега ки дар куҷо шай. Куҷоша бошад доктор? Гӯшти зиёдӣ дар олати таносул қарор дорад. Дар яъне машонка. Дар машонка қарор дорад. Тавассути бедардкунии мағзаӣ ва лазер. Бале, тавассути лазер мақсад тоза карда мешавад, ҳамон гӯштро гирифта мешавад. Хоб. Протседура он қадар душвор намебошад. Ҷарроҳӣ муддати 10 дақиқа ё 15 дақиқа давом мекунад. Аз сабабе ки мақсад ҳамон папилломаҳое ки дар ҳамон ҷо қарор дорад, миқдорашон бисёр нест. 3-4 дона аст. Мақсад метавонад ки тавассути мақсад яъне ки доктор бо тавсия битем ки бародарое ки мақсад ҳамаи ҳолатҳо мешава бо боварӣ калон, боварӣ комил метавонад ки муроҷиат кунад. Бале, албатта. Чӣ хеле ки мебинем мақсад дар ҷарроҳӣ мо ҳама намуд ҷарроҳии хурди калон дар ҷо гузаронида мешавад. Ҷарроҳии фасодӣ, абсес, флегмона, атерома, ҷарроҳие ки мақсад мо ҳоли шумо дар суратоша метиҳем, суратоша дар мақсад дар канал гузоред. Ҳама намуд ҷарроҳии хурди калон, ҷарроҳии урологӣ дар ин ҳуҷҷа гузаронида мешавад. Ҳама намуд гуна инструментҳои мақсад хеле оператсия шуд. Бале, оператсия. Ҷарроҳии мақсад хурди калон, грижа, ҷарроҳии урологӣ, варикотсела, гидроцела, хадна, мақсад дар шаҳри Москва чӣ хеле ки мо медонем, тоҷикҳо бисёр қарор доранд. Бале. Баъд мешавад ки мақсад кӯдакое ки мақсад хатна ё ки дар худ мекунанд абрезан, яъне хелати. Бале. Бале. Ба больницаҳои давлатӣ муроҷиат мекунанд. Мо мебинем ҳамин мақсад мо мебинем гап мезананд ки намекунанд ҳамин чиза. Медонам ки хайр ҳуҷҷат надоранд. Медонам маблағи калон талаб мекунанд. Намекунанд. Ноз дига ҳай. Бале. Мо метавонем ки дараҷа бо сифати аъло дар мақсад нархи дастрас ҳамин чизо барои иншоалло. Шунавидена бародари азиз мақсад метавонед ки муроҷиат кунед. Алҳамдулилло ки кортона бо тантана буд мекунад. Саломат бошед докторҷон. Алло баракатта. Бародар шифои комил. Видео дарка. Веруна? Молодец, фаҳмидӣ. Ана гӯш кар. Початам чикор метавонӣ? Бия ёрдами даст. Чанқа метавонӣ? Бардошта наметавонӣ? Калтон сизги. Ушака сизги. Фоли сизги. Дард аст? Не. Ана ин поин Биям хел дард несозӣ. баъзо дард аст. Анамҷа баъзо дард. Дард аст? Анамҷа? Инеҷа чӣ? Ами парақат мазадам. Анамҷа устхон задам.
اینجا چی؟ اینجا نیست فقط نیمچه فیچکه. خیلی اینجا استخوان چی؟ نه اینجا هم سخت میشه. نه که این پا موندن در خیلی کم تبر میگیرم استخوانی موبایل ایکون. Kuşa vardı. Hadi soza. Sızgi koçara, sızgi. Sızgi. Derdas. Nesta. Kalk. Nesta. Sızgi. Nesta. Behtari. Buraya koçara sızgi. Sızgi tamam. Sızgi ne atar? Sar tamam. Расслабиться полностью. Kısa sızgi. Sızgi. Darda. Ne? Sızgi. Tam tadarda. Sızgi. Почарам жестко ноги. Ne? Расслабиться полностью мушакура. Sızgi. Dardas. Ne? Вообще дарнес. Darşili. Videoda. Dardas стоят. Sızgi. Eğer rengi royu mekleyeyim. Sonra iyi. İşte. Sızgi mah kabilegi vücuda. Sızgi. Şey kadar onun şey şunu. شلوکی بخره ها؟ باید بخیر باشم که کمتر جست کشیدگی هم بخواه область بخیر سیاست Sert کرد biraz zaten. اکنه в данный момент ازی طرف تقل زدگی یک پازداش نکوست میگن نه دیدی اینجا سیدنش نکوست انا اجازی سوزه فهمیدی نمی استخونه که پیش ماندگی پازداش نه اوستی سیدنش نه تو یکی خود در область اینجا شکل اینجا دایده نه Ha. انا اینجا دیدی یکی با شکست همونا نیست نه اوش برای بوش وقتی کنه اون شکستگی باشه اوچه در زمین خوب و بیرون و تطریق سیمتوم بسیار چی پتکی میگن Adam همین filmi اینه ki. خیلی اینه دین Abi. در دایو اینجا بقیدی سوم چه خیلی برادرم؟ سلامتی چه خیلی؟ саломатие ка ҳаракат систай беҳуда мақсад дар ҳолати оромӣ арақ мекунам иммунитет ба дараҷаи паст марда вуҷуда ва ҳамин хотир омадаем ку барои иммунитетмонро баланд кардан капело мондаистиян برای ایمونیته بلند کردن ها؟ вообще خیلی چه خیلی حس میکرد؟ дар ҳолати мисол ҳаракат сист шуда чӣ хеле ки қуввате ки пеш доштам нест ягон чиза мисол ман синфи неҳ будам бигем то синфи 11 дастхобкунак мезадам нест дари қувват ҳаракат паст шуда беҳуда چند موجود پیر شده؟ не якаҷо 23 солаем ҳозир яка ё шемулие ана беҳуда арақ мекунам дар ҳолати оромӣ ки арақ мекунам ин хотир катир ба ҳамин шикоят катир омадагием خیلی کو انشالله میبینم که چی میشه не духтурои хубам хай мисол омадагиам инҷо بهتر همین که چه خیلی معاملهشون چه خیلی بین خیلی من کندرم میبرم ака намедонам мақсад ба дигароне ки ба мо хуб будаг ба дигаро буданашро намедонам боҷи як чизе не معامله های бале ака همین боҷи бародари азиз یعنی که معامله های اگر ما میفهمیم اکا یکون گپ میگفت الو شده من میبریدمش میگرفتمش نکی همین کجای برای باید که همین معامله خوب کن و کیف میکنی бале ака бале خیر است бале بی حرمتیت کنن چیز نکنن باور که کسالان در جانت میزنه همی بله سهانی لب اومدی جوی اومدی که همی اگه بگه که خیلی کیف کنی لب خندانیم یک جا حالا شوی کل تجربه زنده باشه وطن اگجشه айғарам айғарми бигардим гап нест бародар худо нигоҳбонта алло шифота зинда боше